тамошобинони азиз, ина боз ҳам аксия рафта истодаи дар дукони Тоҷинисо. Нигоҳ кунед, анамхе комплектҳои фасони вишифкадор тайёрак 4 курпача 4 болишт 700 сомона. Бинен чӣ хушрӯай. Ҳозир бо нишон метиҳанд дигароша биненда ба қад бинен чӣ хушрӯчаан. Мана 700 сомони тамошобино каседа дар корай болиштакоша бинен чӣ духтагай. Курпаоша бинен чӣ хушрӯ курпачош духтагай. Хулас 700 сомон намхе тайёрак. Бозори Корвон тарафи пажарка ира бинен ицвечамқа хушрӯай. Бозори Корвон тарафи пажарка духтаро саим дарвоза дасти чап магазин рақами 8 нолевой қатор даям плакатчон ҳастай Тоҷинисо ба осонӣ пайдо мекунен. Доставка хоҳен игла бинен охи чӣ гили хушрӯай. Доставка хоҳен доставка доран. Ина агар имконияти омадан надошта бошен инами комплекти духтагӣ тайёра 700 сомонда метонен заказ кунен дар ва как доставкатон мекунанд. Бинен даруншам нишон тиен ягонтша бинен чӣ хушрӯ. Ина нигоҳ кунен болош хелай дарунша бинен ана хел и тарафшам ба ҳазуру мепартоен аднатони хушрӯ диден беҳтарин ай бовар кунен духтарако аҷоибот аксияи зур рафтистай успед кунен биёен ай пеш бинен омада натонен нависен ира бинен ишаишда хушрӯ ишаишда хушрӯ болиштош аҳамиятен ҳар хела вай кадагана дизайн инаи бо дизайни навай диден духтаро марҳамат чанд намудуш ҳастай кадомша мегирен 700 сомонӣ барои шумо пешниҳод кардагиянд духтаро ира бинен чӣ фасон хулоса интихоб зиёдай бинависен бо суратоша мепартоянд интихоб кунен. Духтаракои хушрӯ як ҳафтаина аксия дар нуқтаи савдои Тоҷинисо рафта истодай. Нигоҳ кунед инами курпачававриё қолинии оригинали Туркияй бинен чӣ фасонай глошам хучам ино ҳичи намешаванд ира бинен ғавсай патша бинен чӣ фасонай духтаро як комплекти тайёрша аксия кардагиянд. инами духтагӣ тайёр бепахта 4 курпачаву 4 болиш духтагии профессионалӣ 800 сомон марамад ина кадомеша мегирен ҳамқа гул бисёр дора ина 800 сомонӣ. Бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза духтаро дасти чап нолевой қатор 8 магазин ира бинен иқа хушрӯай духтарако нархошон 800 сомон як комплекти фасони хушрӯ гла бинен ҳамқа интихоб зиёдай ина қолинии оригинал патш баланди хушрӯ бо блеске доранд ки нигоҳ кунед ина бад ина гилшам бо ҳамияй қолинияй диден духтарако рақамашон ҳаст. Агар омада натонен марамат муроҷиат кунен дар ва как шумода хичон доставка мекунанд сурат мепартоянд интихоб кунен доставкатон мекунанд. Глоша диден ҳамаш глои трендови ҳамаш глои фасони топови гуфтигапо 10 рӯза аксия рафта истодаи тамошобино успед кунен дар мағозаи Тоҷинисо. Нигоҳ кунед анамин намуд вишифкадоро курпачавориёи хушрӯ иҷода ҳам глянцвиш ҳастай ҳам бе глянц. Нигоҳ кунед дар ҳамин 10 рӯз шумо метонед комплекте ки 1400 буд 850 сомонша матвиша харем бе блескша бе глянцша ана чанд сумаиш 1000 сума 1000 сомоно диден глянцвиш 1000 сомон комплекти тайёри хушрӯ марамад ина каседа дар корай аз тарш ай худаш меброя беҳад хушрӯай ина марамад метавонен биёен аз таракиёш намхе аднатони фасон меброя 850 сомон бе глянц глянцви 1000 сомон фақат 10 рӯз инами аксия давом дора дар ами давоми 10 рӯз метавонен омада харидорӣ кунен. Агар омада натонен нависен худшон шумода доставка мекунанд. Бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза дасти чап нолевой қатор Тоҷинисо маркази савдои Тоҷинисо тамошобино нуқтаи савдои Тоҷинисо 8 магазин мешавад духтаро нигоҳ кунед комплекти хушрӯе ки 4 курпачаву 4 болиш дора. тамошобино дар мағозаи Тоҷинисо аксияи 10 рӯза боз ҳам оғоз шид успед кунед инами комплектҳои туркии фасона новинкаҳои хушрӯра арзон кардагиянд марамад ина бо биёен ай пеш бинен и глоша бинен охи чӣ хушрӯай бинен ҳамин чанд пул буд боло будагиё 2000 будан 1500 ина диден комплекташ 2500 буд ҳозир ами 10 рӯзда шумо 1500 да метонед аз анамино интихоб кунед комплекта тайёр карда духта шумода доставка мекунанд ё ки биёен ай пеш бинен. Бозори Корвон тарафи пажарка духтарако сеюм дарвоза нолевой қатор дасти чап 8 магазин мағозаи Тоҷинисо анаи намудош боша 3500 сомон буд ҳозир аксияи 10 рӯзада ино чанд мешава
аксияи 10 рӯзада 1700 сомон тамошобино бинен чӣ гулои хушрӯ доранд. Турецкий оригинал мана бо духтошон профессиональный, духтошон гарантия 4 курпачаву 4 болишти фасон. Мана метавонен бо биёен айпеш хитон бинен духтаро боварӣ дорум маъқултон мешава. ира бинен охе чӣ хушрӯа интихоб ҳамқа бисёрай ассортиментшон. ина қисми болора дар аксия 1500 кардагиян комплектча, қисми поёнша боша 1700 сомон. аз тарошон мурамрана диден духтошон дуборадуз будай ҳамаш хулас оригинал духта гарантия метиҳанд. бо биёен хитон бинен тамошобино коршон айпеш бинен баъд қабул кунен. тамошобинони азиз нигоҳ кунен дар мағозаи Тоҷинисо анам хел простинои фасони туркӣ ҳам қа бисёр омадай. мана ҳам детскиёш омадагиай вариантҳои бисёр ҳамина барои калоноям омадагиай беҳад хушрӯан гарантияш кати ҳозир аксияи 10 рӯза рафтестай боз ҳам аксияи нав сар додагиян. ина кадомеша мегирен туркии тоза ино ҳичи намешава шушта истифода мебарен. 1 метрш ино 60 сомон 55 сом мефурӯхтанд. ҳозир дар аксия 35 сомонӣ кардагиян. ина туркии фасон каседа дар кораи духтарако дар мағозаи Тоҷинисо 35 сомон шудагиай. барошон чанд айра 2 барошона бинен чихе сербари хушрӯан. бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза даян тамошобино дасти чап нулевой қатор мағозаи Тоҷинисо 8 магазин мешавад. духтаро иҷада биненда на танҳо инамуд иҷада бинен интихоб чихе зиёдай ҳама чӣ доранд. аз тарвориам доранд им чизе маъқулайтона аз ин нуқтаи савдо бо нархи дастрас нами аз аксия истифода бурда харидорӣ кунен. ҳамаша бо нархи дастрас шумода пешниҳод мекунанд. духтаро